муомилат рафтор бо ҳамсарат чӣ гуна аст? Мегӯяд ки ҳамсарам доимо маро танқид мекунад, гапҳои қабеҳ мегӯяд, ту хелӣ ту мардак нестӣ. ба мард мегӯянд ки 1 моҳ алоқаи ҷинсӣ намекунӣ. вақте мард мебарад аз кабинет ба зан медорад, ба ӯ мегӯянд ки ту 1 моҳ як намуд либосое мепӯшӣ ки синдром тревожно ожидани сексуални неудач пайдо мешавад. Яъне ки ози алоқаи ҷинсӣ накардан, аллакай худаша ба қавли гӯем самоношенӣ мекунад ки ҳозир намешавад, ҳозир падвадӣ мешавам. мард ба ҳамсари худ бояд гӯяд ки чӣ ба ӯ маъқул аст, ҳамсараш гӯяд чӣ ба ӯ маъқул аст. дӯстони азиз, пеш аз шурӯъи мавзӯъ мехоҳам як эълони муҳимро ба сами шумо расонам ки аз ин пас дар клиникаи Yoramед қоидаи қабули беморон иваз шудагӣ аст. аз ин пас шумо бояд ба рақами ватсапе ки дар рӯи экран мебинед нависед, номнавис кунед ва марҳамат биёед. ва инчунин мо як рақами дигар низ гузоштагӣ ҳастем барои занг задан, яъне бо телефони оддӣ шумо метавонед ба ин рақамҳо низ занг занед, шуморо номнавис мекунанд. метавонед ба назди шахсан худи ман ва дигар духтурони клиникаи Yoramед тариқи номнавис кардан дар вақте ки барои шумо мувофиқ аст номнавис кунед ва марҳамат биёед. ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба подкасти навбатии мо ва имрӯз ба ин подкаст духтури нави клиникаи Yoramед Кенҷаев Ҷонибек Дилшодовичро даъват кардем. Кенҷаев Ҷонибек Дилшодович дар Федератсияи Русия кору таҳсил кардаги ҳастанд ва имрӯз дар мавзӯи бениҳоят муҳим суҳбат мекунем, дар мавзӯи психогенная эректильная дисфунксия, яъне заифии мардона аз рӯи системаи асаб. хуб Ҷонибекҷон, барои чӣ ба фикри ту муҳим аст дар ҳамин мавзӯъ суҳбат кардан, дар мавзӯи заифии мардона? рӯз бахайр дӯстон, акай Умарҷон, ташаккури зиёд барои даъват. Бисёр мавзӯи ҷолиб аст ин заифии мардона, ки балки аксарияти мардон аз ин мушкилӣ азият мекашанд, аммо на ҳама ба назди аз пушти ин мушкилӣ мешаванд. бале шумо ягон кейси интереси доштед? барои мехоҳам фаҳмонам барои мардум барои чӣ ин мавзӯъ бениҳоят муҳим аст, доғи рӯз аст, гӯем ба забони русӣ актуальная тема аст. ягон кейси интереси доштед дар Федератсияи Русия ки дар Тоҷикистон, масалан шумо 1 моҳ меша дар клиникаи Yoramед, дар клиникаи мо фаъолият мекунед, ягон кейси ҷолиб буд дар ин мавзӯъ? бале акай Умарҷон, бисёр кейсҳои хуб ҳастанд. дар шаҳри Қазон вақте кору фаъолият мекардам, ба наздам як марде омада буд, 32 сола буд. гуфт тӯли 1 сол, гуфт духтур тӯли 1 сол, гуфт мардонагиам тамоман сахт намешавад. мо аз ташхис гузарондем, ҳамаи анализҳояшро гирифтем, ҳатто каверҷек кардем, дидем бозӣ, мардонагиаш хуб сахт мешавад. баъд вақте пурсон кардам, вақте анамнезашро гирифтам, гуфт не, гуфт бо ҳамсарам ягон мушкилӣ надорем, ҳамаш хуб аст, ҳамаш ягон мушкили оилавӣ нест. вақте чуқуртар пурсон кардам, як чизи муҳимро бояд қайд кард, ки духтур бояд каме психолог бошад. вақте ки бемор ба духтур боварӣ дорад, вақте духтур ба боварии бемор медарояд, бемор ҳамаи мушкилиашонро пурра мегӯяд. вақте пурратар анамнезашро гирифтам, фаҳмидам ки 1 сол пеш падараш, модараш ва бародараш дар як авария гузаштаанд. баъд аз ҳамин ҳолат ӯ постоянно ҳама вақт дар ҳамин фикр аст, ҳама вақт дар стресс, ҳама вақт дар депрессия аст, ҳатто намехоҳад ки алоқаи ҷинсӣ кунад, балки фикру хаёлаш фақат дар ҳамин аст. ҳамсӯҳбат шудем, ҳатто машварати психотерапевт лозим шуд. кор кардем бо ин бемор, тӯли 3 моҳ кор кардем ва бо гузашти вақт баъд аз 3 моҳ омад, гуфт ба ман бисёр ташаккур, гуфт бисёр раҳмат, гуфт бо ин бемор тӯли 3 моҳ кор кардем. акай Умарҷон, назди мо омад баъд аз 3 моҳ, беҳад хурсанд, беҳад розӣ. кӯмак карда тавонистед. хуб ҳамин хел кейсҳо дар клиникаи мо ҳам мешавад. дар клиникаи Yoramед тӯли чанд вақт шуд фаъолият ки мекунем. як бемор ман ном омада буд, мехоҳам фаҳмонам ки барои чӣ мавзӯъи бениҳоят муҳим аст. як бемор омадагӣ буд, бародараш донишгоҳи тиббӣ мехондааст, назди мо овард, гуфт ки моҳои ноябр буд, ҳамин хел буд соли гузашта. гуфт ки ҳамин хел ҳолат аст ки бародарам оиладор аст, вале ҳамсараш тӯли 8 моҳ мешавад ки қаҳр карда рафтагӣ аст. то ҳанӯз ба хотире ки аллакай 1 сол зиёд мешавад ки оиладор аст, ягон бор алоқаи ҷинсӣ кардан натавонистааст ҳамон писар. ва гуфт тӯли 8 моҳ мешавад ки оилааш қаҳр кардагӣ рафтагӣ аст. ва баъдан мо пурсон шудем, каверҷек кардем. каверҷек як дорое аст ки мо дохили узи мардона мекунем ва шумо мехоҳед намехоҳед вай бояд хезад, агар шумо ягон мушкилӣ надошта бошед. каверҷек кардем, дидем ки намехезад, сахт намешавад ва баъдан мо маҷбур шудем ки протез гузорем. Протез гузоштем, моҳи январ буда мисол, моҳи январ протез гузоштем ва ҷавоб додем. Бемор рафт ва бародараш, ҳоло ҳаст скриншоташ, шояд ман инҷо гузорам, аллакай ба мо нависааст моҳи март, аллакай навист ки оилааш баргашт ва оно, яъне бародараш кӯдакро интизор ҳастанд. ҳам ба як гӯем протез мо 2 кор кардем, яъне
тавонистем оилаи ин касро барқарор кунем. Дуюм, тавонистем ки ҳамин хеле кунем ки вайс ба наздикӣ шояд соҳиби фарзанд шавад. хуб, барои ҳамин дӯстони азиз бениҳоят мавзӯи муҳим аст ва мехоҳам фаҳмонем ба бинандагон ки ҷонибекҷон эректильная дисфунксия чист ва психогенная эректильная дисфунксия чист. Мо ҳамеро фаҳмонем, то ин ки бисёр мардум як бор масалан падвадӣ мешавад, фикр мекунад ки тамом ман аллакай мардонагиам заиф аст, дигар ҳам ба худаш меравад. чист эректильная дисфунксия заифи мардона ва психогенная эректильная дисфунксия чист? Умарҷон, бояд аввал фаҳмонем ки ҳамин мардонагӣ чӣ тавр таранг мешавад. Ба урусӣ гӯем агар эрекция чӣ аст. Барои он ки танҳо духтарро дида мардонагӣ сахт намешавад. Ҳама аввал эрекция сар мешавад аз возбуждение. Возбуждение дар майнаи сари мо сар мешавад бо дофамин ва серотонин. Вақте ки ҳамин дофамин ва серотонин сигнал медиҳанд, пас он мардонагӣ сахт мешавад. Яъне эректильная дисфунксия гуфта он ҳолатро мегӯем ки вақти мардонагӣ таранг намешавад, мардонагӣ ё ин ки то охир таранг намешавад барои алоқаи ҷинсиро гузарондан, ё ин ки то охир гузарондан. Бале, баъзе ҳолатҳо ҳастанд ки сахт намешавад умуман барои алоқаи ҷинсӣ кардан, ё ки мешавад дар байни алоқа бо сустшуда рафтан мегирад. Бале. Эректильная дисфунксия мегӯем, бале, заифи мардон. Психогенная эректильная дисфунксия кай мегӯем? Вообще заифии мардонагиро мо ба се қисм ҷудо мекунем: психогенная, органическая ва смешанная эректильная дисфунксия. Психогенная эректильная дисфунксия гуфта ҳолатеро мегӯем ки бештар ин ҳолат аз пушти стресс, аз пушти тревога, аз пушти депрессия ё ин ки ягон неудачный опыт дошта бошад, аз пушти ҳамин мешавад. Ҳаст кейсҳои интересне ҳаст, якеашро нақл мекунам. Як марде омада буд, он нақл кард, пештар бисёр порнофилмҳо тамошо мекард. Фикр мекард ки алоқаи ҷинсӣ бояд 30 минут, 40 минут, 1 соат давом кунад. Вақте зан гирифт, алоқаи ҷинсияш 3-4 минут давом кард ва фикр кард ки ана мушкилӣ дар он аст ва дигар рӯзҳо пеш аз алоқаи ҷинсиро сар кардан фақат фикр мекард ки ана ман ҳозир тест тамом мекунам, ё ки ана ҳозир мардонагиам таранг намешавад. Аз ҳамин ҳолат худашро ба стрессу бале овард расонад. Ин стресс сабаб шуд ки дигар мардонагиаш заиф мешавад. Бале, неудачный опыт гуфтед, як чизи муҳим аст. Бисёр беморон назди мо меоянд, мегӯяд ки акай Умар, ман метарсам оила доштам, баъд таша мекунам, мегӯям ки чӣ ба тарс пайдо шуд. Мегӯям ман як ҷо рафтам, гуфтам алоқаи ҷинсӣ мекунам, ҷураҳом ба ман савед доданд ки бра як бор худата санҷ пеш аз оила доштан. Меравад месанҷад ки тарс мегирад, стресс мегирад, баъд аллакай дар синдром тревожного ожидания сексуальной неудачи пайдо мешавад. Яъне ки ҳозир алоқаи ҷинсӣ накардан, аллакай худаша ба қавли гӯем самовнушение мекунад ки ҳозир намешавад, ҳозир падвадӣ мешавам. Ба як кейси интересни дигар аст, ман гуфта будам, ҳамина нақл мекунам, фаромӯш кардам. Як бемор омадагӣ буд, тахминан 1 сол пеш буд, марди калонсол. Ин оилаи якумаш гузашта будааст, ин оилаи дуюмаш будааст. Мегӯяд ки гуфтем ки ҳамхобагӣ мекунем, оилааш нав таваллуд кардагӣ будааст. Ҳоли гӯем ба қавли ҳозир чилааш наромада будааст. Тахминан дар 20 чандум рӯз мехоҳад алоқаи ҷинсӣ кунанд, вале дар 20 чандум рӯз дар гӯем ки занҳое ки аллакай таваллуд кардагӣ ҳастанд, гӯем якчанд ҳолатҳое ҳаст ки психика як хел мардон камтар сустар бошад, нозуктар бошад, ҳатто дар вақти алоқаи ҷинсӣ фикр мекунад ки ана ҳозир ягон кас мешунавад, ана ҳозир ягон кас мебинад. Бале, ягон кас дарра мекушояд. Бале. Аз ҳамин сабаб наметавонанд полностью расслабиться шаванд, расслабиться кунанд ки аз ҳамон ҳолат каме ҳаловат баронанд, мардонагиашон хубтар таранг шавад ва алоқаи ҷинсиро нағз гузаронанд. Хуб, дӯстони азиз, мо аллакай фаҳмонем ки сабабҳои асосии психогенная эректильная дисфунксия ин стресс, депрессия, як бор дигар номбар кунем, стресс, депрессия, яъне муомилаи нохуб байни зану шавҳар, яъне дар оила ва боз чӣ буд? Бале, неудачный опыт. Бо ягон нафар шумо алоқаи ҷинсӣ кардед ки гӯем ба қавле падвадӣ шудед. ин ҳам метавонад сабаб шавад. ва мехостам дӯстони азиз дар ҳамин ҷо як масъаларо гап занем ки бисёри баъд суол мекунанд ҷонибекҷон, мегӯянд ки акай Умар, ман худам чӣ хел духтур нарафта фаҳмам ки ман психогенная эректильная дисфунксия дорам, яъне заифии мардонаи ман аз рӯи системаи асабам аст. Чӣ хел бемор бояд худаш фаҳмад? Бемор метавонад худаш фаҳмад якум вақте ки саҳар мехезад, вақти мардонагиаш таранг аст. ҳама вақт? Асал ҳолатое ки масалан саҳар таранг аст, саҳар таранг нест. Бале, мешавад. Даже ин варианти норма аст, вақте ки мешавад ки саҳар мехезад, мардонагиаш таранг нест, балки мардонагӣ таранг мешавад дар вақти хоба мешавад, шабона мешавад. Барои ҳамин ақаллан агар дар як ҳафта 2 бор 3 бор саҳарӣ агар таранг бошад, ин бисёртар психогенная эректильная дисфунксия аст, нежели чем органическая.
боз чӣ хел метавонад фаҳмад ки психогенная эректильная дисфунксия дорад? як хел мардум ҳастанд ки худризоӣ мекунанд. Ин бисёр кори хуб нест, аммо мекунанд. Агар дар вақти худризоӣ мардонагӣ таранг шавад, ин ҳам психогенная эректильная. Яъне дар вақти худризоӣ хуб аст, лекин вақте мегӯяд ки алоқаи ҷинсӣ кунам, суст мешавад. Ё ки суст аст, ё ки дар вақти давоми алоқаи ҷинсӣ метавонад суст шуда рафтан гирад. Хоб, баъдан боз як чизи дигар мехоҳам илова кунам ки психогенная эректильная дисфунксия бисёртар дар ҷавонон дида мешавад. То 30 сола, 40 сола, шояд аз 40 сола боло бисёртар ба қавли смешанная мешавад ё ин ки органическая мешавад. Хоб, баъд бояд қайд кард ки оное ки органическая доранд, яъне аз сабаби органическая гуфта, яъне ки вақте рагҳои хунгарди худи юзи мардона ягон мушкиле дорад ё ин ки гормонҳо хуб нестанд, агар органическая бошад, хоҳед нахоҳед психогениям хуш мешавад. Вақте ки бемор фикр мекунад бисёр. Бале. Як бор масъала мекунад, мардонагиаш заиф аст, баъдан фикр мекунад ки мушкилӣ дорам, яъне смешанная мешавад аллакай. Хоб, баъд як чизи дигарро мехоҳам фаҳмонам ки дӯстони азиз, барои оне ки шумо худатон фаҳмед ки шумо заифии мардонагиятон аз рӯи системаи асабатон аст ё ин ки аз рӯи ягон мушкили дигар, бигзор простатит чизе бошад, мо як опросник аст, опросник мегузорем ва ман як бор ҳамон опросника дар ҳамин авор мегузорам, ба шумо савол медиҳам ва ҳатман дар комментария ба ҳамин саволҳо шумо ҷавоб гардонед ва мо балл ҷамъ мекунем ва вобаста ҳамон балл мо метавонем фаҳмем ки шумо психогенная эректильная дисфунксия доред ё ин ки органическая ё ин ки смешанная. Шумо худатон аллакай пай мебаред ки мардонагии шумо аз рӯи чӣ заиф мешудааст, ба хотире ки шумо баъдан бефоида назди духтуро наравед. Масалан меред простатиту дига чиро табобат мекунед, ягон яъне проблематон ҳал намешавад. дӯстони азиз, расме ки дар рӯи экран мебинед, ҳатман онро барои худ скриншот кунед. Аз ҳамин ба қавли опросник шумо худатон метавонед фаҳмед ки мардонагии шумо аз рӯи чӣ заиф шудагӣ аст. бисёр беморон вақти назди ман меоянд, мегӯянд ки маро простатит гуфтагӣ ҳастанд, барои ҳамин мардонагии ман заиф аст ва мебинем не, аз рӯи системаи асабаш аст. дар ин ҷо ман ба ду қисм тақсим кардам, психогенӣ ва простатити музмин. Аз рӯи ҳамин чиз агар заиф шудагӣ бошад, худатон метавонед фаҳмед. Масалан, агар аз рӯи психогенӣ бошад, аз рӯи системаи асаб, ин дар ҷавонон зиёдтар дида мешавад, як бора сар мешавад ва ягон таҷрибаи номуваффақ дорад. Яъне мегӯяд ки ман ягон бор касе алоқаи ҷинсӣ кардам, вале ба қавли падвадид шудам ва баъд аз ҳамин сар шуд, дигар мардонагиам заиф аст. вале аз рӯи простатити музмин бошад, ҳатман ин беморӣ оҳиста мардонагиро заиф мекунад. Як бора не, як бора бошад, 100% аз рӯи системаи асаб аст. ҳаминро ҳатман скриншот кунед, ба ҳамаи ҳамин саволҳо ҷавоб диҳед, дар комментария низ метавонед нависед, худатон фаҳмидед ё ин ки не аз рӯи асаб аст, ё ин ки аз рӯи простатити музмин. ва инчунин ҳатман дӯстони азиз, агар ҷавоби натавонистед бо ин ба қавли опросник кор карда, ба телеграми ман дароед, ман дар он ҷо боз пурратар мефаҳмонам. Как часто бигем, чӣ хел аз рӯи статистика психогенная эректильная дисфунксия дар чанд фоизи мардон дида мешавад? Як чанд рӯз пеш хонда будам как раз такими статистикаро, 30-40% мардоне ки бо ҳамин мушкилӣ ба назди мо меоянд, инҳо психогенная эректильная дисфунксия доранд. Бештари онҳо мардоне ки то 40 сола мебошанд. ин мардони бисёр мардони ёш мебошанд. баъд аз ташхис муайян мекунем ки онҳо бештар психогенная доранд, на ин ки органические. Хуб, як саволи дигар ҷонибекҷон, ози шахсоне ки ҳамин мушкилиро доранд, моро дида истоданд. Ҳамин вақте дар бемор психогенная эректильная дисфунксия дида шавад, яъне бемор мегӯяд ки ман вақте алоқаи ҷинсӣ мекунам заиф аст, лекин дар дигар вақтҳо сахт аст, саҳар сахт аст, давоми рӯз баъзе вақт сахт хуб мешавад, ягон мушкилӣ надорам, ё ки вақти худризоида, вале вақте пеши ҳамсарам мерам, ҳамин мушкилӣ дорам. Ҳамин проблема вақте сар мешавад, кадом хатогиҳоро ҳамин беморон мекунанд? Ба фикри шумо чӣ хатогиҳо мекунанд? Умарҷон, бештар хатогӣ мекунанд ки аҳамият намедиҳанд онҳо, ё ин ки ин мушкилиро бо маска мепӯшанд, мераванд ягон дору мехӯранд бо гуфти возбудитель, ба қавли возбудитель ин мушкилиро мепӯшанд, аммо сабаби асосиашро ҳал намекунанд. ё ин ки тамоман не оста бас мекунанд алоқаи ҷинсӣ карданро бо ҳамсари худ ва ягон баҳона мекунанд ки настроение надорам, ё ин ки корам бисёр аст, вақт надорам, ин хел. Баъзе бемороне дорам ки мегӯяд ки ман специально соати 6 бегоҳ корам ҷанбаст мешавад, мегӯяд ҷонибекҷон, мегӯяд ки ман соати 11 хона меравам, то ин ки ҳама хоб бошад, даром хоб кунам, бо пага вай кунем, ба қавли избегает полового акта. Яке аз хатогиҳош ҳамин аст ки мепӯшонанд, ба кала намегиранд ва шарм мекунанд. Ман як чиз дигар аҳамият додигам, дар ҳолатҳои шумо ҳам хел мешавад, беморон мебиёяд шарм мекунанд, намегӯяд. Бале, мешавад. Барои ҳамин бисёр муҳим аст ки бояд
духтур бо бемор як общий язык ёбад, як забони як ҷоявӣ ёбад, суҳбат кунад, фаҳмонад ки чӣ мушкиле дорад. Назди ман биёяд як беморо ҷонибекҷон мегӯяд ки ака ман простатит дорам мегӯяд. мегӯям чӣ хел фаҳмидӣ простатит дорам? мегӯям ман гуфта будам ки простатит дорам. ман мегӯям додарҷон бес як бор суҳбат кунем, шояд заифи мардонагӣ дорӣ. мега ҳо рост шагум ҳамин простатити ман ҳамин хикадагӣ аст. хай биё мефаҳмем. мебинем ягон простатит надорад, ба хотире ки простатит бениҳоят кам вомехӯрад. фикр мекардам ки ҳама простатит дорем. ҳамин чизро ростӣ танҳо дар Тоҷикистон фаҳмидам. дошта патсиентҳо мебиёянд, беморон меоянд, мегӯянд ки простатит дорем. дар Федератсияи Русия як калимаро ман тамоман редка мешундам. як мебиёянд мегӯянд ки хунукӣ дорем, мегӯянд. Хунукӣ дорем. намедонанд ки на танҳо простатит мешавад мардон, балки заифи мардонагӣ, визикулит, простатит, цистит, бисёр беморон аст, беморӣ аст. бале бисёриҳо фикр мекунанд ки ҳамин простатит дорӣ, тамом аллакай ту мардонагӣ заиф аст, дига чико карда наметавонӣ. хотя ягон аломати простатит надорад он бечора. на сӯзок дорад, на пешобош ягон мушкилӣ дорад, ягон пешобаш намемонад. мебинем хай дар рӯзӣ менависад ки аломатҳои ҳаминам бояд нанависад дар ҳақиқати хегирӣ. лабораторный диагноз аст простатит мемонад. баъд мегӯяд ки заифи мардонагӣ дорад. баъд мегӯям ака чӣ мушкиле дорӣ? мега ака мегӯям алоқаи инстаграм ки заиф мешавад. хай ин хел гап занед. барои ҳамин як хатогии бениҳоят зиёди шумо беморон ҳамин аст ки вақте ҳамин мушкиле доред меред қати духтур пурра гап намезанед, суҳбат намекунед, намегӯед ки ман конкретна ин хел мушкилӣ дорам. бисёр вақт тоқа гап мезанед, ягон ҷои гӯем хавотириш нест. бале вазифаи беморон ин мушкилии худро гуфтан аст, не ки диагнозро мондан аст. вазифаи ин духтур аст. ҳатто ҳамон узи ҳам наметавонад диагноз монад. вай бояд танҳо нависад ки хай ҳаҷми ғадуди простата ҳамин хел аст, эхогенносташ ҳамин хел аст, лекин нависад ки бемор хронический простатит ина мо мебинем ва баъдан мегӯем ки бемор дорад ё ки надорад. дигар хатогиш ба фикри ман ҳамин аст, чӣ хеле ки қайд кардид, аз пеши худ дору хӯрдан аст. меравад аллакай ба ҳамун доруҳо сар мекунад, шурӯъ кардана. дар ҳақиқат ин доруҳо барои шумо ягон вай надорад. мо ягон против ин дору ҳам нестем, зидди ин дору ҳам нестем, лекин бояд инҳоро мо духтурон барои шумо дозировкаша падбор кардан дар кор аст, яъне муддаташа кадом намудуш барои шумо қулай аст, кӯмак мекунад. но аз пеши худашон мехӯрад. бархе дору ҳастанд, эпимедиумная паставу дига чиzo агар дагӣ бошен, асалаку дига чизо бисёр шуда реклама ба ҳамон реклама бовар мекунанд, ҳамуна мехарад. баъд шумо дига фақат ҳамун қати алоқаи ҷинсӣ карда метавонед. ба ҳолате мешавад ки дига ҳамунам таъсиртон намекунад. барои ҳамин дӯстони азиз ҳатман хатогӣ накунед, омадед назди духтур пурра ошкоро гап занед, ягон ҷои шарми изош нест. хоб баъд дига хатогие ки духтурон мекунанд. вақте ҳамин хеле беморо назди ҳамин бемор яъне духтур мебиёяд, духтур кадом хатоиро мекунад ки бечора бемор тавбат намеёбад ва гӯем бетавбат меравад. бештар анамнези пурраро ҷамъ намекунанд, бештар намепурсанд ки ягон хроническое заболевание доред. мумкин вай сахрни касалии бемории қанд дошта бошад, мумкин касалии дил дошта бошад, ягон чиз, мумкин падару модараш бо ягон хронически дошта бошанд. анамнезда ягон мушкили семейни гӯем ягон оилавӣ ягон беморӣ доранд. ҳатто психологически бояд анамнезро бояд пурсем, фаҳмем ки чӣ дар гузашта чӣ буд, чаро ин вай сар шуд, кай сар шуд, чӣ тавр сар шуд. вақте ки решаи мушкилиро меёбем мо, он вақт бисёр осон мешавад мушкили он касро ҳал кардан. бале подкасти моро баъзе духтурон тамошо мекунанд, ҷонибекҷон баъзе урологу андролого манда менависанд ки мо дар подкасти шумо иштирок кардем, дидем ҳатто вебинарҳои мана иштирок кардагиан, харидагӣ иштирок кардагиан ҳастанд. ва мақсади подкасти мо ҳамин аст дӯстони азиз ки мо маълумоти пурра ва дуруст диҳем. бале дӯстони азиз духтурон, хатогии калони мо ҳамин аст ки мо бо бемор пурра суҳбат намекунем, намефаҳмем ки чӣ мушкиле дорам бечора. вай омада барои таҳқша гуфтан ва якум бор шуморо десай 99% одамо ҳама чиро пинҳон мекунанд. шояд дар оилашон баъзе ҳастанд ҳолато мегӯяд ки мо ҳам хеле ҳатто савол ҷавоб мекунем ки мепурсем ки муомилат рафтор бо ҳамсарат чӣ гуна аст. мегӯяд ки ҳамсарам доимо маро танқид мекунад, гапҳои қабеҳ мегӯяд, ту ин хелӣ, ту мардак нестӣ. дар ин ҳолат кадоме бошад эректилная дисфунксия мешавад. кира мефорад ҳамроҳи одами алоқаи ҷинсӣ кунад мебахшад ки шуморо ҳар рӯз ҳақорат даштон мекунад, ҷанг, кашокаш, разбор ба қавле. дар ин ҳолат шумо у вас хотите или нет, хоҳед нахоҳед психогенная эректильная дисфунксия мешавад, заиф мешавад. лекин шумо дигар ҷо равед, мо совет наметиҳем, агар равед шумо 100%, лекин ҳамсари худатон қитиам хеле проблема мешавад. хоб баъдан як чизи дигар аст. баъд гуфтем хатогии дигари духтури мо ҳамин аст ки аз рӯи ҳамин чиз, яъне муайян накардани, яъне анамнезро ҷамъ накарда, сразу простатит диагноз мемонанд ва тавбат мекунанд ки
бемор бечора соз намешавад. ҳатто ҳолатҳое мешавад ки анализ нагирифта, анализи пешоб, анализи хун нагирифта антибиотик назначит мекунанд. ба фикри шумо ҳам дуруст аст? Не, дуруст нест. Антибиотик навистанд дар ҳолати психоген эректильная дисфунксия. Антибиотик строго бо анализ навишта мешавад. Ҳатто агар дар анализ агар воспалительный процесс бошад, агар дар он вақт танҳо мо метавонем антибиотик тавсия ба бемор нависем. Бале баъдан як чиз дигар аст. Як хатогии дигар мо бисёр мебинем назди ман мебинем қариб 10 намуд 15 намуд доруҳо ҳастанд. Барои психоген эректильная дисфунксия ҳамин қадар доруҳо вуҷуд доранд? бале акай Умарҷон, ҳамин чизро ман ҳам бисёр аҳамият додам. Мебиёянд 10-11 намуд дору навистагиянд, ҳатто 5-10 рӯз не, 1 моҳа дору навистагиянд, ҳатто антибиотикро 1 моҳа тавсия додагиянд. Ин бе ягон аломати простатит. ин наоборот зарараш бисёртар аст ки худи микрофлораи мо организмро наоборот вайрон мекунад. Микрофлора ин барои чи аст? Ин наоборот защищат мекунад организм моро, как иммунитети организм, иммунитети шахсро вайрон мекунад агар бисёри бад антибиотик хӯрем. барои ҳамин ки ҷонибекҷон бисёр беморон мебиёнд, мо аз дору бисёртар ташхис зиёд менависем. Масалан мегӯем ки ини гормона спори, ини гормона. баъзе беморон мегӯянд ака барои чӣ даркор аст ман ини гормона? ба хотире ки мо сабаби ҳам беморитонро метавонем муайян кунем. Агар мо сабабша биёбем, тавба кардани шумо осон мешад. Агар ки сабабша наёбем, баъд кӯмак кардан қариб ки ғайриимкон мешад. хоб баъд чӣ хел ҳамин психоген эректильная дисфунксия ҳамроҳ бо органическая эректильная дисфунксия как часто вомехӯрад, чӣ хел бисёр вомехӯрад? Дар 10-15% ҳолатҳо вомехӯрад, аммо аз сабаби ки вақте ки мард дар психоген эректильная дисфунксия аст, аз сабаби ки алоқаи ҷинсӣ намекунад, намехоҳад, уже тарс дорад, оҳиста-оҳиста равиши хун дар ҳамон узви мардонагӣ суст мешавад. Аз ҳамин сабаб органически уже проблема яъне ки худи ҳамин психоген эректильная дисфунксия яъне аз рӯи асаб заифшавии мардона оқибат ба он мерасонад ки дар шумо органически ҳам мешавад. яъне ки маҷбур мешавед ки боз гардиши хуна дар узви мардона барқарор кунед ва ина синдром потери функсия мегӯянд. ба забони англиси use it or lose it мегӯянд. агар истифодаш набурди як кор мемонад, ҳамин хеле мешавад. баъд мегӯянд прикол мекунанд, мегӯянд узви мардонаи мо фақат барои пешобкунӣ аст. ҳамин хеле мешавад дар ҳақиқат. барои ҳамин мо тавсия медиҳем ки шумо ҳатман бояд ҳангоми психоген эректильная дисфунксия будан муроҷиат кунед ва шуморо кӯмак кунанд. баъд як чиз дигар ҳам аст ҷонибекҷон, кадоме ки психоген эректильная дисфунксия дорад, наоборот бигӯем ки агар органическая эректильная дисфунксия доштагӣ бошад, аз рӯи қанд масалан мардонагиаш заиф бошад, хоҳед нахоҳед психогени ҳам хуш мешавад. конечно мешавад. аз сабаби ки мардонагиашон сахт вай намешавад, таранг намешавад, онҳо ба депрессия, ба стресс меғалатанд ки мардонагӣ ҳам вай намешавад. аз пушти ҳамин смешан мешавад, ҳам психоген, ҳам органически мешавад. баъд боз як чизро қайд кунем, акай Умарҷон, ҳамин сахтшавии мардонагӣ аз пушти возбуждение сар мешавад. барои ҳамин бояд мард ва зан муносибати худро бояд хуб кунанд. бояд мард ба ҳамсари худ бояд гӯяд ки чӣ ба ӯ маъқул аст, ҳамсараш гӯяд чӣ ба ӯ маъқул аст. як марде омад ба наздам, гуфт охирон вақтҳо гуфт ҳамсарамро намехоҳам. мегӯяд ҳамаш хуб аст, ҳамаш нағз аст, чӣ ки хоҳиш надорам. бале вақте пурсон кардам, чӣ ки мегӯяд ва хӯрок бо маза меписад, лекин бегоҳ вақте наздам меояд, бӯи либосаш бӯи хӯрок мекунад. ин чиз манро уже отталкивать мекунад. чӣ ки наметавонам возбуждаться нормально шавам. барои ҳамин бисёр муҳим ҳаст ки бояд бо ҳамсаротон ҳамсӯҳбат шавед, гӯед ки чӣ ба шумо маъқул аст, ба ӯ чӣ маъқул аст. разнообразие бояд бошад. агар слишком однообразие небошад, агар конечно ҳама дар мавзӯъ дама гап зада будам, рӯз як навор карда будем дар бораи нос. тасаввур кунед, гуфтам ки масалан шумо нос мекашед, даҳантон бӯи нос карда, тана ҳам бӯи нос мегирад. ҳамон шахсе ки нос мекашад, танаш ҳам ҳатто бӯи нос мегирад, пеши ҳамсараш меравад. ҳамин ҳолат чӣ хел ҳамон ҳамсари бечора ба қавли возбуждат мешавад. шуморо дида даҳан бӯи нос, тана бӯи нос, даҳан бӯи ғализ кайса. тасаввур кунед ки зан ҳамин хел бошад, нос кашад, мебахшед, бӯи ғализ кунад, шумо ҳам намефоротон алоқаи ҷинсӣ карда бо ҳам дигар. барои ҳамон ин муҳим аст ки бояд барои якдигарӣ, яъне баъзе кор аст ки анҷом медиҳӣ, тоза нигоҳ доштани худ, гуфти гапо привлекательный будан, ин чизо бояд бошад. агар набошад, стимулятсия набошад, аз куҷо эрекция бале барқарор мешавад. барои баъд мегӯяд ки ака ман дар хона вазъиятам безеб аст, лекин мерам дигар одамо қати 100% ягон мушкил надорам. барои ҳамин чизоро дӯстон аз як чизи интересный аст, акай Умарҷон, ҳамин вақте ки баъди пайдошавии Инстаграм, дар Инстаграм хеле бисёр видеои ҳамин духтарои вай мебарояд, нохуб мебарояд.
ҳамин як нейромедиатор аст дофамин. Ин нейромедиатор мотивация для достижения удовольствия мегӯянд инро. Вақте мард бисёр ҳамин дар инстаграм ҳамин духтарои ҳамин хел нохубро тамошо мекунад, вай уже автоматически дозаи дофамини худро мегирад. Вақте бегоҳ мешини тамошо мекунӣ, дозаи худро мегирӣ, дозаи дофамини худро мегирӣ, аз инро уже желаният камтар сустар мешавад ба ҳамсари худ. хоҳиш сустар мешавад, барое ки уже ваи худро гирифтӣ, дофамини худро уже аз ҳамон видео гирифтӣ. Барои чи пеш вақто ҳамин мушкилӣ дар ҷавонон камтар буд, барои он ки набуд ҳамин телефону ҳамин инстаграм ҳамин чизо набуд, ҳама ҳамин дофамини худро аз ҳамсари худ, аз зани худ мегирифтанд. бисёр чизи муҳим аст. бале ва баъзе беморон аз калонсолон мега доктор мебахшед, ман ростӣ нозима 60 чанд солаям, хай заиф шудагӣ ҳастин, яким дар пушти дари шумо барои чӣ бачаи ёш барои чӣ омадагӣ ҳастанд? Хай мефаҳмам ки аз рӯи ҳамин инстаграму намедонам порно тамошо кардам, как раз дар бораи порно ҳамон суҳбат мекунем. вақте бисёр шумо моделу дига чиро тамошо кардан мегиред, шумо ба қавли дофамини худро мегиред ва мебиёд хона да бечора модел несту, дигар хоҳиши алоқаи ҷинсии шумо умуман гум мешавад. хоб бале ҳамин ҷо мехостам фаҳмонам ки тамошои порно чӣ хел метавонад сабаби эректилная дисфунксия шавад, метавонад ба эректилная дисфунксия оварда расонад. Порно дар назар надорем ки як солда як бор тамошо мекунад, дар назар дорем ки баъзеҳо мебахшанд мисли кинои туркӣ порно тамошо мекунанд. бале мекунанд. беморон ҳастанд ки мегӯянд ки дар як рӯз мегӯянд 4-5 маротиба худрезоӣ мекунанд. ин бисёр ҳам оқибати хуб надорад. бисёри бад мекунанд, бод бе порно намекунанд ин кор. албатта мегӯянд ки ожидание реальность тамоман дигар хел мешавад. оно дигар чера интизорӣ доранд, интизор буданд, вале дигар чӣ мешавад, дигар чиз мешавад. ҳатто дар вақти преждевременная экуляция аз ҳамин ҳам мешавад ки онҳо фикр мекунанд ки алоқаи ҷинсӣ бояд 30-40 минут давом кунад, аммо как норма 3-5 дақиқа давом мекунад. аз ҳамин сабаб онҳо ба депрессия меғалтанд ки не ман тест давом мекунам, ман ягон камбудӣ дорам, ман ягон ҷо бемор аст, ягон мушкилӣ дорам мегӯяд, ҳамин хеле фикрро дар саршон мезанад ва оқибат ба он варда мерасонад ки оно баъзеҳош ҳастанд авлодое ки ҳатто оиладор ҳам намешаванд. ман беморое дорам ки ростӣ шояд ҳамин навора деса бошад, назди ман уже 3-4 бошад меояд, мегӯям чӣ ба оиладор намешавад, то ҳозир мегӯяд то ҳозир ман боварӣ ба худам пайдо накардам. мегӯяд ки ман ҳамин хеле ниюдаш опит доштам, бо як нафар гуфтам алоқаи ҷинсӣ мекунам ки нашуд падвадӣ шудам ва акнун дар худам боварим гум шудагӣ аст ки гирам яке падвадӣ мешавам, яке намешавад, яке фалон мешавад ва мегӯям вақти худрезоӣ десод 100%, лекин ҳамин хеле фикрҳо мебиёд. барои ҳамон мо дар ин ҳолатҳо тавсия медиҳем ки шумо бояд хоҳед нахоҳед бояд наздиктар оиладор шавед. агар шумо оиладор бошанд мода осонтарак мешавад кор кардан, вақте оиладор набошанд бениҳоят қил мешавад. бале мегӯянд ба назди ман ҳам беморон мегӯянд, ҳоло оиладор нестанд, мегӯянд ки мардонагӣ ҳам суст шудааст, мегӯянд инро баҳо дода намешавад. вақте алоқаи ҷинсӣ ҳоло накардааст, баҳо медиҳад, бо дасташ баҳо медиҳад ки мардонагӣ ҳам суст шудааст. ма ӯ мегӯям ки оиладор мешавӣ, 1 моҳ 2 моҳ оила зиндагӣ мекун, баъд мефаҳмем ки заифии мардонагӣ дорӣ ё не. то алоқаи ҷинсиро сар накунӣ, намефаҳмӣ. бале баъд чиз дигар аст. дӯстони азиз, агар ки масалан шумо кадометон мо тамошо карда бошед, 10 нафари шумо агар оиладор шудагӣ бошед, аз ҳамин 56% ҳамин, яъне 5-6 нафараш вақте оиладор мешавад, хоҳед нахоҳед баъзе вақт падвадид мешавад, баъзе вақт намешавад, баъзе вақт ягон мушкилӣ мешавад, лекин ҳамин ҷо бояд бемор агар худоша ба даст гирад, метавонад ки мушкилиро бартараф кунад, ба қавле хуб шавад. агар худоша ба даст нагирад, ана ман барои чӣ хел шудам, барои чӣ заиф шуд, ана ман ягон касалӣ дорам, фалон дорам, ана ман дигар ба қавле импотент мешавам, меравам, хеле фикрро дар сар мезанад, балакай дигар қин мешавад ба ин бемор кӯмак кардан. худатонро яъне ба даст гирифтан кор аст. як рӯз нашуд, ҳеҷ гап надорад, боз паго мешавад, паги дигар мешавад, хай паги дигар нашуд, пагои дигараш мешавад. дар ин ҷо бояд як чиз муҳим аст ки ҳамдигар фаҳмӣ бо ҳамсараш бошад. агар ҳамсараш ягон чиз гӯяд, ту намешӣ фалон чиз, хоҳед нахоҳед варианти норма аст. ҳамин вақти алоқаи ҷинсиро нав сар мекунем, якум дуюм шаб, якум дуюм маротиба, ин камтар безебтар мегузарад, барои он ки как никак мо камтар переживат мекунем, тревожность ҳастем. аз ҳамин сабаб мардонагӣ метавонад тез ғалтад, ё ин ки тез тамом кунӣ дида шавад. бисёриҳош фикр мекунанд ҷонибекҷон ки ман фақат мехелем, да мегӯяд ки ман индивидуали ман худам мехелем, не ки фикр агар 10 ҷура дошта бошад, ҳамин 9 нафари ҳамин проблема шидагӣ аз шаби аввал,
лекин аз сабабе ки оно намеган чӣ хеле аст худат ҳам намегӯй ки ман хеле мушкил шудагӣ ҳастам ва ё ки намеган фикр мекунад ки ишка надора бисёре таъриф мекунанд воима мекунам ки мо вообще 8 маротиба бале 8 маротиба 10 маротиба 2.5 соати ҳисоб мекунем дар 24 соат туғрӣ намегирад баъд хеле ҳолат ҳам аста мегӯяд ки мегум 2 маротиба алоқаи ҷинсӣ кардан метавонем мегӯяд ки ака мегӯям ҳо метавонам ин рӯз як бор мекунам мегӯям пагоя бор уже дуюм бор намешавад пагода аллака якум бор мешавад ин ҳам метавонад яъне ки худризоӣ бениҳоят зиёд метавонад сабаби эректильная дисфунксия шавад ба хотире ки шумо гӯем ки удовольствие тез мегиред ҳамин чиз ранги одат мешавад худи мастурбатсия яъне дастқати худатонро холӣ кардан сабаби эректильная дисфунксия намешавад вале ҳамин чиз метавонад ба системаи асаби шумо таъсир расонад ки ҳамин баъд метавонад ки ба эректильная дисфунксия оварда расонад яъне барои мо тавсия намедиҳем порно ва мастурбатсия шароит доред тезтар оиладор шавед диагностика бемор назди шумо мебиёяд ҷонибекҷон мегӯяд ки акай ҷонибек ман мардонагиам заиф аст алгоритми ҳаракати шумо чӣ корро анҷом медиҳед дар клиникаи Евромед дар клиникаи Евромед аввал ман ба ӯ шкалаи вайро медиҳам МИЭФ 5 аст медицинский индекс эректильной функции аст онро медиҳам ки пур кунад аз рӯи ҳамон шкала ман мебинам ки чанд балл аст аз рӯи пур карданаш вай 25 балл аст максималне аз 21 боло ин хуб аст ягон проблема нест аз 21 поён бошад ин уже аз бо степен вай баҳо медиҳем аллакай аз эректильная дисфунксия аст бале пас он анамнез бисёр муҳим аст мепурсам ки кай сар шуд ҳамин мушкилӣ чӣ хел сар шуд аз сабаби чиз ин чиз бисёр муҳим аст вақте сабабашро мефаҳмӣ ки аз кадом сабаб ҳамин сар шуд агар фаҳм пас он анализҳояшро мегирем анализи гормонҳояшро бисёр муҳим аст агар тестостерон паст ки бошад аз ҳамин сабаб мардонагӣ заиф мешавад мардонагӣ желаниям либидоам суст мешавад хоҳиши нисбати алоқаи ҷинсӣ кам мешавад пас он аз ҳама охир мо бо каверҷек сосудҳои узви мардонаашро мебинем ки равиши хун чӣ хел аст ба ягон ташхисҳо ҳам мегузаранд ягон анализҳои дигар бале мегузарам анализи пешоб гузаштан лозим аст барои ин ки вақте даже элементарни уретридио простатит бошад аз сабабе ки ҳамин воспаление худаш раздражение аст вақте раздражение дар узви мардонагӣ аст аз ҳамин сабаб ба бемор дискомфорт медиҳад ва мардонагиаш хуб таранг намешавад аз хун аз анализҳои хун бо чиз мегирем он чиз дигар мегирем гормонҳо бисёриҳо мепурсанд ки чӣ гормонҳо мегирем гормонҳо мегирем гормон комплексна хубаш дидан аст гормонҳоро комплексна дидан лозим аст барои он ки бояд фаҳмем ки мушкилӣ дар худи мояҳо аст ё ин ки дар мағзи сар аст дар гипофиз аст барои ҳамин мо тестостерон общий свободный ЛГ ФСГ пролактин эстрадиол вай мекунем ҳатто пролактин аст ин дар вақте ки шахс бисёр дар ҳолати стресс дар ҳолати депрессия аст пролактин баланд мешавад ва тестостерон поён мешавад аз ҳамин сабаб барои ҳамин пролактинҳоро мебинем ки чӣ қадар аст хуб комплексна яъне ба қавли беморонро мо мебинем аз анамниз сар карда баъд лаборатория бале бисёриҳо мегӯяд ки ака дар тамоми ҷаҳон тестостерону гормонҳоро супоридан ҷонибекҷон қиматтар аст назар ба дигар ташхисҳо гормонҳо ҳама вақт қимат меғалтанд вале мо мутаассифона як чиро одат кардаги ҳастем ки барои мошину дигар чиро худмон пули калон сарф мекунем як ҷош вайрон шава ҳама кор мемонем пул меёбем мерем мошинмон соз мекунем вале барои бадани худмон мегӯем ки ба қавли жилет мекунем намеспорам ин анализа фалон дар кор нест вале бояд мо чекап дорем чекап бояд шумо бисёриҳо шумо гузаред хоҳед ки ҳамин мушкили шуморо оянда яъне ки аз по назанад мардонагитон кор кунад салометон хуб бошад баъзе вақт як солда як бор ақаллан бояд шумо гузаред як ташхиси умумӣ гӯем гормонҳоро дидан дар кор аст агар дар оилатон мебахшед раковые болезни саратон дошта бошед масалан рак предстательной железы бошад шумо дар 40 солагитон аллакай бояд ПСА супоред ҳар сол як маротиба бале агар набошад аз 45 солагӣ аллакай шумо бояд супоред ба фикрам мехел буд бале қанд бояд супоред новаста аз оне ки анамниз дар оилаи шумо қанд ҳаст ё ин ки нест липопротеиди низкой плотности высокой плотности инҳоро бояд шумо дӯстони азиз супоред ин барои шумо бениҳоят муҳим аст ман дар поён мегузорам ки чекап дар чӣ дохил мешавад ва шумо бояд ин чизоро супоред барои худатон барои ҳамин ягон вақт барои бадани худатон дӯстони азиз ба қавле вай накунед сарф кунед ягон мушкил нест ин чиз агар шумо сарф накунед касалатон кӯҳна шавад ҳамин эректильная дисфунксия ҷонибекҷон агар ки кӯҳна шавад психоген эректильная дисфунксия табобат карданаш ҳам бениҳоят мушкил мешавад масалан ба ҷои 1 моҳ
шояд ним сол мо беморро табобат кунем, шояд ки 1 сол табобатш кунем. ва дар ҳаминҷо табобати психогенная эректильная дисфунксията чӣ чизо дохил мешавад ҷонибек ҷон? Табобати психогенная эректильная дисфункция мо сар мекунем аз поведенческая терапия сар мекунем. Бояд бемор образи ҳаёти худашро дуруст кунад, бояд шабона рӯз хоб кунад. Бисёр беморон меоянд бо ҳамин мушкилӣ, шабона кор мекунанд, шабона хоб намекунанд, аммо именно ҳамин шабона бисёр гормонҳои лозима истеҳсол мешаванд. Бале, тестостерон масалан. Баъд бояд ба варзиш машғул шавад, правильное питание бояд бошад ҳама вақт. Доимо боз ба фикри ман регулярно бояд алоқаи ҷинсӣ бошад, дар як моҳ як маротиба не, масалан дар як ҳафта 2-3 маротиба бале вобаста син сол. Бале мо инам дар телеграм мегузорем ки норматив чӣ хел аст. Поведенческая терапия як бор мехоҳам фаҳмонам ҷонибек ҷон ки яъне мо барои шумо мефаҳмонем. Масалан омадагӣ аст бемор мегӯяд ки ма психогенная эректильная дисфункция дорем, аллакай маълум аст психогенная эректильная дисфункция аст. Мо як муддат алоқаи ҷинсиро ба ӯ манъ мекунем, мегӯем ки шумо алоқаи ҷинсӣ манъ аст, шумо фалон корро анҷом метиҳед, аз фалон рӯз сар мекунед алоқаи ҷинсиро. ин поведенческая терапия аст ки мегӯем ки шумо бояд ин хел рафтор кунед, ин хел рафтор кунед. Ин чиро мо ба беморон мефаҳмонем. Мутаассифона дар ин подкаст ҳама ин чизро гуфта намешавад. Агар суҳбат кунед шояд 4-5 соат вақт равад. Барои ин дӯстони азиз, агар ки психогенная эректильная дисфункция доред, органически аз кадом намуде бошад, шукр дар клиникаи Евромед мо кӯмак карда метавонем. Ба хотире ки агар қанд бошад, ҳеҷ гап не, протез мегузорем. Аллакай барои протез 11 нафар навбат истодагӣ ҳастанд. Мутаассифона як муддат 10 рӯз 15 рӯз шуд ки протез мо аз Аргентина мехаридем, мутаассифона наварда истоданд. 11 нафар барои протез истодагӣ ҳастанд. Яъне мо барои шумо дар кадом ҳолате ки бошад кӯмак карда метавонем. Агар психогения бошад метонем, агар органически бошад метонем, смешани ҳам бошад метонем. Муҳим гуфти ҳамун профессор ки ҳамун узви мардонаш бошад, мо як илоҷ карда оно мехезонем. Яъне барои клиникаи Евромед ин чӣ проблема нест. Хоб, пешгирӣ чӣ аст? Пешгирӣ барои психогенная эректильная дисфункция. Пешгирӣ психогенная эректильная дисфункция, ки Умарҷон чӣ хеле ки гуфтем, бояд ҳаёти худашро камтар дуруст кунад, солим бояд зиндагӣ кунад. Баъд бояд бо ҳамсараш ҳама вақт ҳамсӯҳбат бошад, бояд отношенияш қати ҳамсараш бояд хуб кунад, ки рӯи рост гӯяд ки манам хел мисол ҳамин хел мушкилӣ дорам. Бояд ҳамсарашам дастгирӣ кунад мардро. Агар якдигари фаҳмӣ набошад, агар бисёр мушкил мешавад. Бале, мо ҳатто кӯмак карда наметонем, ҳатто наметонем. Дар тарафҳои хориҷа ки Умарҷон як намуд поведенческая терапия аст. Ин ҳам ба зан, ҳам ба мард тавсия дода мешавад. Ин чӣ хел карда мешавад? Ба мард мегӯянд ки як моҳ алоқаи ҷинсӣ намекунӣ. Вақте мард мебарад аз кабинет ба зан медорад, ба ӯ мегӯянд ки ту як моҳ як намуд либосое мепӯшӣ ки чтоб марда возбуждат мекунӣ. Бале, аз ҳамин сабаб мард наметавонад алоқаи ҷинсӣ карда, барои ин ки ба ӯ запрет мондагӣ як моҳ, ҳамсараш бошад вай возбуждат мекунад, аз ҳамин сабаб вай шабона хоб мекунад, ҳама вақт мехоҳад занашро, эрекция ҳаст, желание ҳаст, аммо ҳамонро карда наметавонад. Вақте ки як чиз ҳаст ки вақте ки мо чизро мехоҳем, он барои ширин мешавад. Бале, бисёр ширин мешавад. Аз ҳамин чизам бисёр чиза хуб аст. Бисёр терапия хуб аст, бисёр терапия положительный эффектҳо дорад. Инам ба кор медорем. Бале, мо дар ки ҷонибек ҷон мушкилии калон аст. Бисёр вақт мушкилии эректильная дисфункция ҳамин чизо ҳамроҳ бо ҳамсарашон намебиёнд, ҳамроҳ худашон мебиёнд. Ягон мушкил нест, ҳама хеле омадану, лекин акнун дар клиникаи Евромед бояд қайд кард ки гинеколог ҳам аст. Бале, гинеколог бисёр хуб шуд. маълум Мадина Нуралиевна аллакай ба кор шурӯъ кардагӣ ҳастанд. Аз ин пас, дӯстони азиз, чӣ мушкилие дошта бошед, вобастагӣ аз урологический бошад, андрологический ёки гинекологический, ҳамин мушкилии оилавӣ бошад, марҳамат муроҷиат кунед. Метавонед ҳамсаратонро ба назди гинекологи модар равед ва худатон метавонед ба назди духтурони клиникаи Евромед, ба назди масалан Кенҷаев Ҷонибек дароед. Ягон мушкил нест ва бояд қайд кард ки духтурони клиникаи Евромед қариб ҳамаш дар хориҷи кишвар таҳсил кардагӣ ҳастанд, илм омӯхтагӣ ҳастанд ва ҳатто бисёр ҳамчун роҳбари клиника ба назди ман бисёр мебиёнд уролого. Рости ман бисёр инҳоро таҳсилашон нигоҳ мекунам, дар куҷо таҳсил кардагӣ ҳастанд, опыташон чӣ хел аст, баъд нигоҳашон чӣ хел аст. Яъне нигоҳи танқидӣ, яъне вай доранд ё ин ки не, критическое мышление доранд ё ин ки не. Як чиз аст ки духтур масалан як корро масалан анҷом медод. Ман дорам устодоне ки масалан
як вақт як чизда боварӣ доштан ки ҳамин методика масалан ба бемор кӯмак мекард. ҳоло аз ҳамон методика даст кашидан, бар хотир ки аллакай бошад ки ҳамон методика кӯмак намекардааст. Бояд духтур ҳам мехел бошад ки фаҳмид ки масалан ҳамин методика кӯмак намекунад, ҳеҷ гап не аз ҳамон методика даст кашидан накур аст. Барои ин чиз критическое мышление важный аст, бениҳоят муҳим аст, бояд дошта бошад. Агар надошта бошад, ман бобои ман доктор буд, гуфт ки ҳамин методика кӯмак мекунад, дигар ҳам рафтан мегирад. Бо психогения эректильная дисфункция аҷоибиш ҳамин аст ки қанд мети беморда метавонад кӯмак кунад. Ба хотире ки вай аз инҷа шавад мушкилӣ. Дору гуфта ҳатто ҳастанд бемороне ки дар хориҷи кишвар ҳамин корро мекунанд. Масалан, дору менависанд ба эффект плацебо, да. Дору менависанд, лекин ба ҷош тик-так аст, чи аст амухалӣ меандозад, бемор мехӯрад, сиҳат мешавад, ба хотире ки боварӣ ба ҳамин дору дорад. Агар не вай қанди холӣ аст. Барои дӯстони азиз, вақти яхе вақт духтуро мерем мегӯяд фалон методика мада кӯмак кард, ман психогения эректильная дисфункция доштам, он методика кӯмак накард, шумо ҳамин чиза бовар кардед, барои ин шуморо кӯмак кард. Дар ҳақиқат психогения эректильная дисфункция якум суҳбат аст, бо бемор суҳбат кардан, баъд дуюм дараҷа ба дору, образ жизни дигар чизое ки мо савед додем иваз кардан. Хоб, баъд як чиз дига аст, ҳаминҷа мехоҳам фаҳмонем ки тест тамомкунӣ ҳам бисёриҳо ба эректильная дисфункция, яъне заифии мардона перепутат мекунанд. Ҳамин чиза фарқияташон дар чи аст фаҳмонем, баъдан метавонем подкастро ҷамъбаст кунем. Тест тамомкунӣ гуфта вақте давомнокии алоқаи ҷинсӣ аз 1 минут 2 минут камтар аст. Преждевременная эякуляция или эректильная дисфункция гуфта ин ҳолатро мегӯем ки вақте мардонагӣ таранг намешавад. Ин тамоман дигар чиз аст. Лекин баъзе вақт метавонад ҳар чак ҷоя бошад. Бале. Ҳам метавонад эректильная дисфункция дошта бошад, ҳам тест тамомкунӣ дошта бошад ки бо ин беморон қиинтар аст кор кардан, вале имконият ҳаст. Бале, тавбачаванда аст. Дӯстони азиз, агар шумо ягон мушкилӣ бо тарангшавии мардонагӣ, тест тамомкунӣ, бенаслӣ ё ин ки ҳатто санги гурда, аденома дошта бошед, ҳатман метавонед ба клиникаи Евромед биёед. Мо ба шумо ҳатман ёрӣ медиҳем. хоб, дӯстони азиз, мавзӯи эректильная дисфункцияро мо барои интихоб кардем ки мавзӯъ бисёри баъд суол мекунанд, лекин дар клиникаи Евромед чӣ хеле ки дар барномаи пешина қайд карда гирем, мо бениҳоят беморони вазнинро ҷарроҳӣ ҳам мекунем. Масалан, беморон ҳастанд ки пешоб кардан наметавонанд, аденома доранд, мо ҷарроҳишро мекунем, лазерҳои навтарин дорем. Сангҳо приступи гурда як намуд дард вақти мебиёянд ки мо ӯро тавбат мекунем, ҷарроҳӣ мекунем, кӯмак мекунем. Сангҳоро бо лазерҳои навтарин ба қавле пӯл, яъне мисли чанг об мекунем. рӯзи шанбе масалан бемор буд, рӯзи истироҳатӣ буд, лекин мо ба бемор кӯмак расондем. Ва ҳастанд ҳолатҳои вазнин, дӯстони азиз, муроҷиат кунед, чӣ мушкили урология, андрологӣ бошад, дар клиникаи Евромед мо ба шумо иншоалло ки кӯмак мерасонем. хоб, дар ин ҷо дӯстони азиз, подкасти мо ба анҷом мерасад. худованд ҳеҷгоҳ бемор нашавед. хайр.